Инҷа омадам шиштем ку, медонӣ чӣ дар ёдум зад? Солҳои пеш рости гапа бугум та қад як духтаре ки ҳамкурсу мегаштум, ҳамун дар ёдум зад. Анами стол дар ёдум аст, анами стола нав ҳамин парк кушода шудагӣ буд, ҳамин боғ. Анами стол омадем, анами ҷои ту давай шишт, инҷа дама шиштум. Чанд якем дар дастмон семечка буд, семечка хӯрда ҳамин боғ дар шиштему, ҳамун дар ёдум зада. Ишқи аввал, ишқи ҷавонӣ дар ёдум зада. Ишқи ҷавонӣ даро мегзаштайда. Бачи маман, ман 100 бор тира гуфтам ки нахо. Неки ҳами хук ворим дамаш мекашид. 100та, 200та, 300та безор шидагиме, шармандамон кадай. Ай, кия? Ӯ муаллим ай. Бача мо дарс мехонем, ту зада мегардӣ. Че ҳолаи бачаи ката? Роҳат ай. Роҳати сари қавртай, фаҳмидӣ? Залалай. Асалҷон, ҳанам бачара шинохтед? Кам бачара? Ҳамо алкаша? Ман ҳар як алкаша якиҷо мешиносам, аҷоиб гап мезанӣ да. Ман якиҷо медонам. Ман 5 сол пеш вая даф карда ки будам, алкашӣ карда гашта. 5 сол пеш шавари ту буду? 5 сол пеш ҷидо шидем. Ака ту гуфтанӣ ки айғами тура ӯ алкашӣ карда гашта я? Ҷон, дар назарат метова. Ӯ 5 сол шид гирмит дора ки ай ту ҷидо шидам гуфта. Салом ҳамаи шуморо тавсия медиҳам ки ширкати Шамсиддин яке аз ширкатони беҳтарин барои гузаштани граница, албатта мошинҳои беҳтарин. Дар ин рақамҳо занг мезанеду ширкати Шамсиддин ба мову шумо хизмат мекунад. Мошинҳои замонавӣ дорои вайфай. Албатта ногуфта намонад ки Шамсиддин солҳои зиёд аст ки дар хизмати халқ аст, барои мову шумо хизмат мекунад. Албатта гузаштани границара барои мову шумо осон мекунад. Албатта шиносои худашон ҳаст, ҳама ҳуҷҷатҳоямонро тахт мекунанд. Агар аз номи канали мо гап занед, 10% дигар ба шумо скидка мешавад. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ширкати Шамсиддин дар хизмати мову шумо.